салом алейкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонаводатон раса. Хуш омадед ба канали Бухта Сити. Подписчикони азиз, мо аниҳо қарор дорем дар молбозори Ленски душанбе. Тасмим гирифтем як чандта 5 сар штурмор биромадаи бозора мо амира камтар навор мекунем, камтар маълумоти дар бораи ҳамиён мегзарем ба тарафи молбозор. Як штурам дуромаи насиб каша штурорам хучонам навор мекунем. 5 та штурморгай 10,000 сомонӣ мегам. Хуш тамошо кунед. Амамиш ба фикрам ки нара. Наринаша 4 тагаш морхуна. Ами хеле гуфтаистам. подписчикон аз баъри наворҳои ҷолиб яктайлака дариқ надорем. Умедворам ки ҳама каса моро дастгирӣ мекунен. Наворҳои мо баъри шумоанд, то ки айнақ навори молҳо бохабар шавем. Иншоалло ки ҳозир камтар маълумот мегирем дар бораи штурморҳо, мегирем ба тарафи моло. подписчикон аз амира 10,000 мегӯ, ҳозир бо 8,000 шу гуфтаистам. 2 таш нарай мега 3 таш мода. подписчикон аз ин тамошо кунед қадр хоматар бародар мега ки то вазми 100 кило живой вес вазн меёбад. хишо тамошо кунед гардамо аз ин. хеле хеле хмо ё калона. хишо тамошо кунед. бародар мега ки тухмош то 2 кило ра меброяд. тухмошон калона ка ёрада. ҳала ки бо ёрада. беҳа хуб пар бахадро. живой весшон то 100 кило ра тухма меброрада. як гова подписчикони азиз 12,500 мега муомила дорад. мола 10,800 ми песа надорад. бо камтар муомилаш монда. яхши тамошо кунед. қачар қачар футболи базаба. ай гусалагиш маълум ай хеле. подписчикони азиз мола ки дарози хуб. подписчикони азиз 2 та штур дуромадай 30,000 мега муомила дорад. тамошо кунед. як таш нара, як таш мода. Намиш мода тарафандиш нара. бародар чанд сола бошанд ё? 3 сола. 3 сола мол будастанда, штурой базеб будастанд шумо. Не, худа вообще намеёбад. ани ай тараф шунам тамошо иш нара. як сар аспи гарда, аспи базеб, аспи шурӯ. подписчикон азиз 2 сар ба қача 16,000 мега дар яҷагирам савдо мешаванд. туқа савдо мешаванд. акаҷон ёра чанд бозор чанди кард? 14,600 сом кардан буда. бихоти база бихшуд барои боқидан беҳамола фасони стойкаи хуб доштааст. иша 14,000 кардан дар яҷагирам савдо мешаванд. подписчикон азиз як сар бақа барои боқидан тамошо кунед. хушрӯ чапл як яҷира 15,500 мега муомила дорад. бозор чӣ пурсид? бозор 14,500. 14,500 кардан набуда. рақамо телефон табгӯ 938 83 52 36. бародар азиз ба ҳамин рақамо занг зане харидорӣ кунед. мол агар ҳамин бозор савдо наша мера ба вилояти қатон ба шаҳри бухтар. бачаҳои тарафи қирған метавонад ки занг зане харидорӣ кунед. мол ба зибак шуда якаҷи харидаст мефурӯшад. хай туғригиш одами бозора муомилаи нағзан дорад. подписчикон азиз бо як сар барои боқидан чанд пулиш гуфтида? 14,000 муомила дорад. моли дароз хонанда гардани хубам дорад. ягон чӣ пурсиданира? 13,200 сом кардан надода. камтар муомила шумо нағз дорад. гардани хушрӯ доштан барои боқидан. ин бихашара 15,000 мега муомила дорад. бозор чӣ пурсидира бародар? чанд кард бозор? 13,000 кардан. бихаш 15,000 мега 13,000 кардан. игам бихачай назда карпатаки фасон пешанде калон ҳаст шуд. як сар бихай 4 калон соҳиби шунед ки пурсем ки чанд сим савдо шунед. бихай биад баланд калон корпуси бақва дошта барои боқидан. бадонес 3 сар бақай покистония бо тамошо кунед. хушуд ихтиёрам интерес айда бубинед чӣ хелира мола. як гичон мегаре навор мекунед тамошо кунед.
лайка баҳри ҳамин моло дареғ надора ҳамин буқои покистони ин диташа 25000 мега у тарафанги алай якумги ин тарафша 22000 муомила дора пешоша хел куф дора рубангиш алаҳа подписчикони азизам мушоҳида иша 22000 мега муомила дора ягон чӣ пирсидан шу бародариро ягон нақшон кардан у дута 25000 чанди кейсан 18000 18000 кардан 12000 моло интереснанда хурмонда ин моло вообще кама худо рости мо якин бора худам шахсан якин бор масад живо шадим хели намуча сортои масад ёра бо наслшон оянда мумкин ки бисёр мешавад шукр хели парода покистони подписчикони азиз бо як сар бақадия бубоқира мешавад букишира мешавад уже бигем ним пас шида геда ҳозир барои киштана мешавад хурдаги камтар бо камтар га бубоқи бо зури бад мешавад моли истоғондори бақуввата ина чанд пул гуфтӣ 18000 муомила дора бозор ягон чӣ пирсидра бародар бозор 16 кесен 16000 кардан надода на бо хушу тамошо кун мақсад ай нарх нои мол бухош корпусиш бақуввата мола камтар хурдагидам ҳаст подписчикони азиз як чорна пиёсур якта биқаи сиёҳ 20000 мега 20000 мега 18000 кардан надода хушу тамошо кунед бихои база бихуши даст подписчикони 18000 кардан тоқа якҷоядидам мешавад савдо деда худаш 20000 гуфтаст камтар муомилашон меонад ҳарчанд варданои худ бошад бихои фигури стойкардори худ даст подписчикони азиз анами ас 20000 сомон гашт 20000 кардан надодаш гардона попари ғавси зур дошта подписчикони азиз як сар кал биқаи чорнафиёсу 25000 мега муомила дора ин ду сол шидаги не солиё бозор чӣ пирсӣ бозор 21000 кардан надода камтар муомилаш монда уша чанд гуфтастай 16 ушам я бор навор кунам азиз уша ака ҷамол чоқат савдо накарди 16000 подписчикони азиз дар ҳамин ҷо мо бо шумо худоҳофизӣ мекунем то навбурҳои оянда худо ҳама шуморо баракат ато кунад дар касбу кортон ва ҷамеъи балофатҳои арзии самои нигаҳбонтон бошад баракат дар рӯзи ҳаёти касбу кортон насиб гардонад бародарои ғариби мусофири моро омадани дидори падару модару зану фарзандонашон насиб гардонад то навбурҳои оянда худоҳофиз подписчикони азиз лайка фаромӯш накунед каналро дастгирӣ кунед иншоалло ки навбурҳои хуб айпеш мешавад